یک دیگر در سبب که نباشم خب دباینی مخوص حیران گوش خلق چی کرده مشغول برای جالبی دقت ای سال رپ نه ای سال خیب ای دو فهمالم کی دا میرا статус او تایاره هیس که نشاش سیخی کاکتوس молодец неки аҷоиб та ҷоиз нести оли дага пои ба ҷоиш қадим бадани та азартай мала наметона қапида ягон пирамида сартам мегирам метаконам ҳама зарта хачабаи мон мегира пешай навор саата акана гумон беака катагинака китада мондактакам MC берион табака тайёри табин китада ҳамо рӯз таваккал яташ натони скоро пеш бурда дигариша задак бо ҷин ты бари жертвара айдас наметам то ки ты навести ҷим тараки иҷа овар ки ба гапои дурӯғета ма кадак бовар ҳатто медонам довар ки нолиш бромадай кадом каҷим аруси касера магӯё бурдам касе гиря дора барош мондай бегурда тара бехабарай гӯш шод раи дурда ҷурат некур ӯ ҳама кругдай матада гап дорам тоқа неки бадате ки и ғазабда мекени тоқа реперо ҳозир чӣ мехоҳам номаълум ҳама ҳамдигар мо надорем иён қалб май сол берунай ко мотиватсия хезе идо бедодара беако ҳичи нест мададар кори ту фармонаш дод ҳамара кидад каво парто умода фактор адамо бедалел тато қаткак да майдони далел реп чансина халтида души ты бедорка мазиндаш мекунам агане яташ натони скоро пеш бурда дигариша задак бо ҷин ты бари жертвара айдас наметам то ки ты навести ҷим тараки иҷа овар ки ба гапои дурӯғета ма кадак бовар ҳатто медонам довар ки нолиш бромадай кадом каҷим яташ натони скоро пеш бурда дигариша задак бо ҷин ты бари жертвара айдас наметам то ки ты навести ҷим тараки иҷа овар ки ба гапои дурӯғета ма кадак бовар ҳатто медонам довар ки нолиш бромадай кадом каҷим